дар ноҳияи шаҳри нав бахшида ба оғози мавсими давати баҳории ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон рӯзи даъватшаванда доир гардид. Дар ҳамоиш роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия ва масъулини ниҳодҳои гуногун иштирок намуда, ҷавонони даъватшавандаро бо рӯҳияи баланди ватандӯстӣ, худшиносиву меҳанпарастӣ ба хизмати модар ватан сафарбар намуданд. зимни баргузории чорабинии тантанавӣ ба даъватшудагоне ки курсҳои кӯтоҳмуддати ронандагиро омӯхтанд, шаҳодатномаи ронандагӣ тақдим гардид. Сипас аз ҷониби тарбиятгирандагони мактаби варзишии ноҳия машқҳои варзишӣ ба намоиш гузошта, чун анъана маросими нонгазон доир карда шуд. қайд гардид ки ҳимояи марзу буми ватан, ҳифзи арзишҳои миллӣ, пост доштани дастовардҳои замони соҳибистиқлолии кишвар рисолати ҳар як шаҳрванди мамлакат мебошад. боиси ифтихор аст ки ман имрӯз ҳамчун сокини ноҳияи шаҳрина ва ҳамчун хизматчии давлатӣ ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ворид мегардам. боз як рисолати ҷавонмардӣ ҷавонон дар он аст ки бояд ҳар як ҷавонмард ин рисолатро ба худ дошта бошад ки ин хизмат ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. ин ватанро мо ҷавонон бояд сидқан дӯст дорем аз самими қалб ва барои ҳимоя ва марзу буми он ҷони худро дареғ надорем. ва ман ба ҷавонони кишвар даъват меорам ки барои ҳимояи марзу буми кишвар ва ободию озодии кишвари азизамон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ворид гардед. бо дастгирии пайвастаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имрӯз шароити буду боши сарбозон дар қисмҳои низомӣ ва таълиму тадриси наваскарон бо техникаҳои пуриқтидор беҳтар гардида, қудрату тавоноии артиши миллӣ дар ҳифзи амнiyatu истиқлолият ва озодию оромии ватан басо бузург аст.